дуруд мегӯям ба бинандаи азизи радиои озодӣ. Умедворам ки рӯзҳои истироҳатро хуб шурӯъ карда бошед ва ҳоло гӯшу ҳушатон бо мост ва омодаед ки хабарҳои тозатаринро аз радиои озодӣ ва аз ман Шаҳлои Гулхоҷа бишнавед. Ва ман ҳоло барои шумо чанд мавзӯи муҳимро матраҳ мекунам ва баррасӣ мекунам ва умедворам ки то охири суҳбат бо мо хоҳед буд. Хуб, шурӯъ мекунем аз он ки бо наздик шудани мавсими ҳаҷ дар Тоҷикистон анҷоми корҳои хайр аз сӯи ҳаҷравандагон ба як маъракаи умуми ҷумҳуриявӣ табдил шудааст, чун бо тавсияи мақомот довталабони ҳаҷ дар ин ва ё он ноҳия маблағҳои худро ба бунёду таъмири иншоотҳои иҷтимоӣ масраф мекунанд. Хуб, аз ҷумла сокини вилояти Хатлон дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфт ки тасмим гирифт ба ҷои ба ҳаҷ фиристодани писараш дар маҳалли зисташ дар ин ноҳия як майдончаи варзишӣ бисозад. Ба гуфтаи ӯ сохтмони майдончаи варзишӣ ҳам як садақаи ҷория аст. Дар ҳамин ҳол раиси ноҳияи 5 мегӯяд хайркунандагон дар ин ноҳия низ кам нестанд ва онҳо бештар таваҷҷӯҳи ин мардумро барои барқарор кардани иншооти аз сел зиёндида ҷалб карда истоданд, аз ҷумла роҳ ва пулҳо ки аз бинобар борону сел осеб дида буданд. Дар ҳамин ҳол Кумитаи дини Тоҷикистон ки масъули интихоб ва ташкили маросими ҳаҷ аст мегӯяд ҳамаи корҳои хайриявӣ аз ҷониби довталабони ҳаҷ ихтиёрӣ сурат мегирад. Сухангӯи Кумитаи дин ҳам мегӯяд оморе дар даст надоранд ки чӣ қадар мардум корҳои хайр анҷом доданд, чун амалҳои хайр назаротшаванда нестанд. Бояд гуфт арзиши ҳаҷи имсоларо 33410 сомонӣ ки муодили $3720 амрикоӣ аст Кумитаи дин муайян кардааст ва ин назар ба як соли пеш тақрибан $50 бештар мебошад. Бояд гуфт ки ҳар сол аз Тоҷикистон беш аз 6000 нафар ба зиёрати хонаи худо мераванд. Дар ҳамин ҳол дар Туркманистон интизор меравад ки бахшида ба шаби қадри моҳи Рамазон афви маҳбусон сурат бигирад. Дар ин бора рӯзи 1 июн бахши туркмении радиои озодӣ хабар дод. Манобеъ мегӯянд ки ба рӯйхати афшавандаҳо маҳбусоне ҳам шомил хоҳанд шуд ки бо ҷурми узвият дар созмони хизмати рӯҳонии турки муқими Амрико Фатҳулло Гюлен дар Туркманистон солҳои тӯлонӣ аз озодӣ маҳрум гаштанд. Бар пояи санади додгоҳи шаҳри Ишқобод аз 8 феврали соли 2017 ки дастраси радиои озодӣ шуд, 18 нафар бо ҷурми узвият дар созмони Гюлен ҷамъан ба муҳлати 333 сол зиндонӣ шуданд. Хуб, мақомоти Туркия Фатҳулло Гюленро дар созмон додани табаддулоти нокоми моҳи июли соли 2016 айбдор мекунанд. Анқара баъд аз ин ҳодиса фишору болои афрод ва созмонҳои марбут ба Гюлен ҳам дар дохил ва ҳам дар хориҷ пурзур кард. Ҳоло бармегардам ба Тоҷикистон ва рӯ меорам ба як мавзӯи ҷолиби дигар. Вазорати умури дохилии Тоҷикистон ба 2 афсари вазорат барои наҷоти як духтари ноболиғ ки худро бо қасди худкушӣ ба рудхона андохтааст изҳори сипос кард. Вазорат рӯзи 1 июн бо нашри як баёнияи расмӣ гуфт субҳи рӯзи 3 май як духтари тақрибан 14 сола аз ноҳияи Ваҳдат худро ба рудхонаи Кофарниҳон андохтааст. Аммо 2 афсари милиса ки якеаш Ғолибшоҳ Саидов ва дигари Маҳмади Мусоев будааст, онҳо шоҳиди ҳодиса буданд ва худро ба об андохта ин духтари ноболиғро аз дарёи Пуртуғён наҷот доданд. Ба гуфтаи вазорат ба афсарон духтарчаро дар ҳолати беҳушӣ ба шифохона оварданд ва табибон ӯро ба ҳуш оварданд ва ҳоло муолиҷаи ин духтар идома дорад. ҳуввияти духтарро бинобар сабаби ноболиғ буданаш ҳанӯз нагуфтаанд ва сабабҳои қасди худкушии ӯ низ маълум нест. Бояд таъкид кунам ки дар Тоҷикистон як соли ахир худкушӣ аз роҳи ба дарё андохтан хеле зиёд шудааст ва мавридҳои бо кӯдакони хурдсол худкушӣ кардани модарон ҳам зиёд мушоҳида мешавад. Ва як мавзӯи ҷолиби дигар ки онам қасди худкушӣ ҳаст ва мо рӯзи гузашта дар барномаи хабарӣ онро пешниҳоди шумо карда будем дар мавриди як зане аз вилояти Хатлон аст ки бо роҳи хӯрдани сирко мехост ба зиндагии худ нуқта бигзорад ва сабаби худкушии ин занам ё қасди худкушии ин зан дар он буд ки дар пайи
баҳси чандин сола маврид ба замин ҳукми додгоҳ бар манфиати ӯ набуд ва додгоҳ ҳукм кард ки ин замин аз ӯ гирифта шавад ва билохира хонаеро ки дар ин замин ин зан бунёд карда буд ё падараш ба ин зан мерос гузошта буд вайрону валангор карда шуд ва ин гузориш дар озоди видео ютуб гузошта шудааст ва то кунун бинандаҳои зиёди радиои озодӣ онро тамошо карданд ва шумо ҳам метавонед ба сомонаи мо cw.ozodi.org ворид шавед, ин матни ин гузоришро бихонед ва ёки худи гузоришро ки хеле пуртаъсир аст метавонед дар озоди видео ютуб тамошо кунед. Хулоса ин чанд хабари муҳим буд ки мехостам бо шумо дар миён бигзорам ва тавре гуфтам метавонед ба вебсайти мо рӯ биёред ва то рӯзи душанбе ин хабару гузоришҳоро мутолиа кунед. Шалои Гулхоҷа будам бо шумо ва ташаккур.